Тарошидани риш ва мӯи лабро дини ислом чӣ ҳукм мекунад? Агар риш инсон метарошад ё мӯи лаб метарошад, ислом нисбати инсонҳое ки риштарош ҳастанд ё ин ки мӯи лаб метарошанд чӣ мегӯяд? Дар назди ман китобҳои шайхҳои араб ва мавлавиҳои зоҳидон ҳаст. Яке аз онҳо асилату лмуҳимма ва дигараш ҳукми риш дар ислом ба номи китобе ҳаст. Ман дар ин китобҳо назар кардам, якчанд чизҳо аз инҳо гирифтам, ба шумо мерасонам. Расули акрам гуфтааст: қассу шавориб ваъфу ли ваъфу луҳя холифу лмушрикина валмаҷус. Дар ҳамин ҳадис шайхҳои араб мегӯянд, ки ду сиғаи амр истифода шуда аз пайғамбар: қассу шавориб, ваъфу луҳя. Пайғамбари худо амр мекунад: бурутҳои худтона калта кунин, яъне ба муҷарради калта кунин, ки дар нолаҳои шумо бурутҳои шумо нарасад. Бурутҳоатона калта кунин, амр ҳаст аз пайғамбар. Ваъфу луҳя, ва ришҳои худтона бигзоред. Агар шумо бурутҳои худтона калта накунин ва агар риш нагзоред, шумо чӣ ҳастед? Мушрику маҷус ҳастед. Ина шайхҳои араб дар китоби асилату лмуҳима, ки чандин масъалаҳо ҳал мешавад, ин чунин тафсир карданд: яъне шумо ришҳоатона натарошен, зеро ки вақте риш тарошиден, шумо кирдори шумо, амали шумо ташбеҳ ба маҷусу ба мушрикин мешавад. Аз ин хотир пайғамбар чӣ мегӯяд? Ман ташаббаҳа биқавмин фаҳува минҳум. Касе ки агар худашро, сурати худашро, либоси худашро агар бо кадом қавме ки ташбеҳ медиҳад аз рӯи муҳаббат, ин ҳам аз ҳамон қавм ба ҳисоб меравад. Хоб, ва ҳамин шайхҳои араб мегӯянд, ки ва айдан тағйиру лихалқиллаҳ, ҳатто ҳамин риш тарошиданам мисли чӣ гунае ки зан абрӯша мечинад, ки тағйирот дар ҳусни худо медорад, риштарошиам ҳукми ҳаминро дорад. Шумо дар ҳусни худододагӣ чӣ медоред? Тағйирот медоред. Ин аз ҳамин китобҳое ки ном бурдум, аз ҳаминҳо албатта гирифта шудааст. Аз ин хотир ва ман ютиъу расул фақат атоа аллоҳ. Касе ки агар пайғамбари худоро итоат мекунад, ҳамчунон аст ки худоро итоат кардааст. Бин, худо чӣ мегӯяд? Ва ма атокум расул фахузуҳу ва ма наҳакум анҳу фантаҳу. Ҳамин пайғамбари шумо, яъне ҳамин муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам, чизе ки барои шумо овард, шумо ӯро бигиред, ва аз чизе ки ҳамин муҳаммад шуморо манъ кард, шумо аз ӯ боз истед. Имрӯз расули акрам амр мекунад, ки риш бигзоред, бурутҳоро калта кунед. Касе мегзорад, суннати пайғамбари худоро ба ҷо меорад, касе намегзорад, ин ваиду ин ҳадисҳое ки хондем, дар он чи аст? Мубтало ҳаст. Ва риш, ин риши мо алҳол риш нест, риш аз як мушт кам набошад, яъне риши суннатӣ ба манзалаи як мушт бошад, ана он ҳукми риш ба ҷо меояд. Ин ришҳое ки мисол калтаи мову шумо мемонем, аз беришда беҳтар аст, аз беришда беҳтар аст, лекин ҳукми риша надорад.